ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Оғои Ансорӣ. Ман тоҷик ҳастам. Мехоҳам дарди худро бигӯям. Муҳоҷир ҳастам. Имрӯз дар шаҳри Москав қарор дорам. Ман чунин гуфтанӣ ҳастам, ки вой бар ману бар миллати ман, ки имрӯз дар таҳти зулму золимии ин ҳукумати ҳозира қарор дорад. Вой бар ман. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки қариб ки 13 сол мешавад, ки мо дар Россия дар таҳои падвало хоҳем, дар таи борону барфо кор мекунем. Ду тангае кор мекунем, ба ватан бармегардем, бо мерем дар оҷа, бо ӯ золимо мегиранд ай дастмон. Мо худмон дар ғарибием, модари мо аз дунё мегузарад, марги модармонро намебинем. Мо дар ғарибием, падармон аз дунё мегузарад, дар ҷанозаи падару модармон иштирок карда наметавонем. Мо дар ғарибием, аз фарзандомон дур, аз оилаамон дур, аз ватанмон дур. Меоем дар Россия 1 сол 2 сол местем, кор мекунем, азоб мекашем. Мерем 10 рӯз 15 рӯз местем, бо даррави карда бо бармегардем, ки ҷои кормона аз даст надиҳем. Яъне дар 1 сол 2 сол 10 рӯз 15 рӯз мо фарзандомона мебинем, ки ин хеле ва хеле бадтар аст бар зиндагии мо мардуми мазлуми тоҷик, ки фарзандои мо бепадар ба воя мерасанд. Вақте фарзанде ки бепадару ба воя расид, яъне ҳеҷ таълиме аз падар нагирифт, ҳеҷ насиҳате аз падар наёмӯхт, пас он ҳоли он фарзанд чӣ мешавад? Дар Тоҷикистони мо кор нест, маош нест. Ҳамаи корхонаҳо, ҳамаи заминҳоро авлоди ин президент аз худ кардааст. Тамоми бозору тамоми корхонаро аз худ кардаанд. Мо наметавонем дар ватани худ кор кунем, зиндагии худмонро бибарем. Дар шаҳри Россия мардуми моро ба қатл мерасонанд. Дар даруни ҷангалҳо, дар қадои кӯча ба қатл мерасонанд. ҷасадҳои мардуми тоҷикро ҳеҷ ҳукуматӣ суроғ намекунад. Намегӯяд, ки ин марги яъне як шаҳрванди Тоҷикистон аст. Мо мардуми муҳоҷир худамон ҳамон қадар пуле кор мекунем, ба зиндагии худмон ҳила мераса. Барои як ҷасадро бурдан 100,000 рубли русӣ дар кор аст. ҳукумати Тоҷикистон ақаллан ҳамдардӣ баён намекунад. ман боз мегӯям, ки вой бар ману бар миллати ман. решу сатри миллати тоҷикро аз байн бурда истодаанд. сатри хоҳари ман, сатри модари ман, сатри оилаи маро мегиранду алоқ мезананд, оташ мезананд. ин гӯё ки бар хонаи ман оташ заданд, бар миллати ман оташ заданд, бар ватани ман оташ заданд. хуб, дарди мо бепоён аст.